با نام یاد خدای مهربان سلام. برنامه نوبتی کتابخوان است و امیدوار هستم که همگی خوب و صحت و سالم و بردم هستید و ما باز با یک صحبت نو، با یک صحبت جدید در خدمت شما هستیم و هم صحبت امروزه در برنامه کتابخوان مفتون براتوف. مفتون با برنامه خیلی خوش آمدید. تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید. مفتون با کتاب ها به برنامه آمدن و با اندیشه خاص خود در مورد کتاب و کتابخوانی و مطالعه در برنامه حضور دارند. مفتون اولا درباره خودتون یک کمی به بیننده برنامه کتابخوان معلومات بدید که کی هستید، چیکار میکنید و بگذاریم بعداً به معرفی کتاب و دیگر اندیشه ها. سلام علیکم акайдалер. Ташаккур барои даъвататон ба барнома. Ман 13 сол пеш аз ин ба як ширкати аудиторӣ ҳамчун як коромӯз фаъолияти кориамро сар карда будам ва дар давоми ҳамин 13 сол дар ҳамин ширкат фаъолият мекунам ва имрӯз ба ҳайси роҳбари аудит кор мекунам. Ширкати мо РСМ Тоҷикистон аъзои ширкатҳои байналмилалии РСМ аст ки шашумин калонтарин ширкати аудиторӣ дар дунё ба ҳисоб меравад ва ғайр аз аудит мо хизматрасониёи машварати молиявӣ ҳам мекунем. кори мо як кори зеҳнӣ аст акайдалер, яъне як коре ҳаст ки ҳамеша ҳамавақт ҳар рӯз бояд ба маълумотҳои нав таваҷҷӯҳ дошта бошем, дониш омӯзем, илм омӯзем. ҳамавақт хондан муҳим аст ки ба ин муваффақ будан дар ин касб ҳеҷ мумкин нест. мафтун биёед як каме мухтасар ба ҳамин бинандаи барномаи китобхон оддӣ ва сода карда бигӯем ки амин аудит ё бахши молиявие ки шумо он ҷо фаъолият мекунед чӣ аҳамият дорад барои Тоҷикистон дар маҷмӯъ, барои бахши иқтисодии Тоҷикистон? як каме маълумот шояд бар бинандаҳо мехоҳам бидонанд ки ин чӣ аст ва чӣ нафъе дорад. бибинед акайдалер, худи аудит як қисми ҷудонашавандаи иқтисоди бозоргонӣ аст. яъне шаффофияти ҳисоботи молиявӣ пешниҳод мешавад ва аз тарафи аудиторон ки ин санҷиш гузаронда мешавад бисёр муҳим аст. барои чӣ? барое ки бе санҷиш ва бе шаффофияти ҳисоботи молиявӣ ягон ширкат пеш рафта наметавонад ва ба ҷалби сармоя ҳам ҳеҷ мумкин нест имрӯз бе аудит. яъне натиҷаи аудит мушаххас мекунад ки чӣ қадар сармоя ворид мешавад, ки шарти асосӣ аст. яъне шарти асосӣ аст барое ки як фикр кунед ки як сармоягузор барои ба ҳисоботи молияви ширкат бовар кунад, шарт аст ки як мутахассиси бетараф тасдиқ кунад ки он дуруст аст ё не. хулоса бетарафона бидиҳад. бале. имрӯз қудратмандтарин кишварҳое ки дар ин бахш фаъолият мекунанд кадом кишварҳо маҳсуб мешаванд? зиёдтар ширкатҳое ки аудиторои бузургтарин ҳастанд дар дунё ширкатҳои англисӣ ҳастанд. яъне уно шумо ҳам аъзои он ширкатҳо ҳастед? бале, бале. мафтун мебинам ки ба барнома чанд китоб овардед. биёед ба мавзӯи китобхонӣ баргардем. чаро маҳз ин китобҳоро интихоб кардед ва паёматон аз овардани ин китобҳо ба барнома чи аст? ба барнома кадом китобҳоя мебарам гуфта фикр кардам. рости зиёд фикр кардам ки тамошобинони ин барнома ба чанд як гурӯҳ ба фикрам ки ҷудо мешаванд. як гурӯҳе ҳаст ки масалан таҷрибаи калони китобхонӣ доранд ва ба тавсияи ман ҳеҷ эҳтиёҷи надоранд ва аз ман хубтар медонанд ки кадом китобро хондан дар кор аст ва кадом китобо хуб аст. барои ҳамин фикр кардам ки як гурӯҳе ҳаст ки барномаи шумо тамошо мекунанд ва завқи китобхонӣ дар сатҳи ибтидоӣ аст ва фикр кардам ки китобҳои интихоб кунам ки ба онҳо дар сатҳи ибтидоӣ мумкин ки як фоидаи зиёдтар расонад, як роҳнамо бошад, як ангеза бошад. масалан фарз кардем ман фикр кардам ки имрӯз мо медонем ки шахсҳои бузурге ҳастанд ки дар бошон китобҳо ҳаст. масалан гирем ки Ганди бошад, Мандела бошад, Нелсон Мандела бошад ё ки Стив Ҷобс бошад. гӯем ками барои мо ҳамчун дастнорас ҳастанд ваё. яъне мо як шахси оддӣ мумкин ки фикр кунад ки дастовардаи онҳо куҷову ман куҷо. барои ман як китоби интихоб кардам ки якум китоб ин Три чашки чая. агар
тарҷума кунем се пиёла чой мешавад. дар бораи як шахси оддӣ ҳаст, як варзишгари оддӣ ҳаст ки фақат бо ғайрату кӯшишу худ ба даҳҳо ҳазор инсонҳо таъсири мусбӣ расонида тавонист. яъне ҳеҷ чиз дигар надошт. як нафари оддӣ аст. дар ҷои ин нафар манам буда метавонистам, шумоам буда метавонистед, як нафари дигарам буда метавонистад. яъне ин китоб барои чӣ интихоб кардам? яъне як нафар агар дар пеши худ як ҳадаф гузорад, метавонад ки ба он ҳадаф расад. яъне чӣ монеаҳо бошанд набошанд, агар як нафар фақат кӯшиш кунад, ҳаракат кунад, саъю кӯшиш кунад, он метавонад ба натиҷаҳои калон расонад. барои ҳамин ман фикр кардам ки ҳамин китобро интихоб кунам ва тавсия диҳам, чун фикр мекунам ки як мотиватсияи калон буда метавонад ба ҳар яки мо. шумо хеле дуруст қайд кардед дар мавриди шахсиятҳои маъруфи дунё гуфтед ва шахсоне ки онҳо албатта истисноӣ ҳастанд. манам ин вақтҳо хел ба ин натиҷа расидам ки агар мо бештар сари шахсҳои истисноӣ биёрем, китобҳои муаррифӣ кунем ва ҳай рӯи ҷумла фишор биёрем ки то ҳам метавонӣ мисли ҳамина бошӣ, вале охир ино истисноӣ ҳастанд. намешад ки 7-6 миллиард мардуми сайёра мисли онҳо бошад. вале гоҳо фикри шумо хеле ҷолиб аст ки гоҳо як зиндаги инсонҳое ки оддӣ ҳастанд, онҳо на қаҳрамон ҳастанд, на шахсиятҳои маъруф ҳастанд, на молики ширкатҳо ҳастанд ва аз ин нафарон миллион ҳастанд ки шояд нафъи онҳо, фоидаи онҳо ба зиндагии мардум, ба ҷамъият хеле фоидаи калон дорад ва мо набояд бисёр рӯи зиндагии инсоне ки хеле оддӣ ҳастанд, зиндагиро дӯст медоранд, ам кораки содаи худашонро мекунанд, бегоҳ хона мераванд, бо фарзандашон мешинанд, амон ам хушбахтӣ аст. вале мо дар ин асре ки хеле такон медиҳаду пешрафтаасту бояд мо мисли намедонам Скербрук шавем, мисли намедонам Илон Маск шавем ва ба ҳамин даъватҳо шояд як каме ғалат ҳам бикунем. ман ҳамин вақт охир ба ин натиҷа расидам ки бисёр вақт наметавонем ки мо миллионҳо нафарро мисли инсонҳое ки онҳо худшон дар дунё истисноӣ ҳастанд мисли онҳо кунем. шояд як корашон намуна бошад, вале айни онҳо ё айни онҳо шудан ба фикрам ғайриимкон аст. ин китоб вазнин нест, яъне барои онҳое ки нав шурӯъ мекунанд. ҷолибияташ чӣ аст? яъне хатти сӯидаш чӣ ҷолибиятҳо дорад? аз он ки инсон оддӣ аст, ба мардум хизмат мекунад, бо чӣ воқеаҳое дорад ки метавонад хонандаро зери таъсир қарор бидиҳад? ин агар китоб худаш дар бораи як нафаре аст ки моҷарои ӯ ҳамчун як варзишгар буд, алпинист, ва меравад ба кӯҳҳое ки дар шимоли Покистон аст ва дар рафти баромадан ба кӯҳ меафтад ва ҷароҳати бисёр вазнин мегирад ва дар давоми якчанд муддати дароз аҳолии ҳамон минтақа нигоҳбиниш мекунанд ва вақте ки он дар он ҷо буд ва сатҳи зиндагии онҳоро медид, бисёр зиқ мешавад, барое ки сатҳи зиндагӣ бисёр паст буд. вазъияти молиявӣ, вазъияти иқтисодии мардуми он минтақа бисёр зиқ мекунад ин нафарро ва вақте ки ба ватанаш гашта меравад, ба худаш як қарор медиҳад ки ман бояд гашта равам, ба онҳо кӯмак кунам. ва ба фикрам аввалин кори мекунад мактуб, аввалин коре мекунад мактаб фикр мекунад бисёр барои ин диҳа. бале, аз мактаб шурӯъ мекунад ва дар рафти аввал аз як мактаб сар мекунад ва дар охир мо мебинем ки якчанд мактабҳои сохтааст ва садҳо ҳатто ки ҳазорҳо инсонҳоро зиндагишонро тағйир дода тавонистааст. яъне бит ислоҳотро шурӯъ мекунад аз мактаб. ба андешаи шумо як ҷавон чаро аз мактаб шурӯъ мекунад? чаро аз завод не, аз фабрика не, аз зиндагии мардумро хуб кардан шурӯъ мекунад аз мактаб? ба андешаи шумо як чӣ бардошт аст? яъне инҷо бинед акай далер як сухан аст, кадри ришоят всё меган. яъне мутахассис ҳама чиро ҳал мекунад. ҳама чизро ҳал мекунад. пеш аз заводу фабрика сохтан ки месозем, проблема нест, ягон мушкилӣ нест. яке ки заводу фабрикаро кор мефармад. мо пеш аз ҳама ба маориф бояд аҳамияти калон дошта бошем ки мутахассисоро тайёр кунем. фарқе надорад кадом соҳеб бошад. вақте ки нафароне ҳастанд ки мутахассиси
кори худ ҳастанд, онҳо худашон заводам месозанд, фабрикаам месозанд, пешравӣ мешавад худашон. Инам гуна мегӯяд ки пояи давлат нагардад бе маориф устувор, давлати пойдор хоҳӣ рӯ бар мактаби бор. Бинандаи барномаи Китобхон Три чашки чай китобе ки пешниҳод мекунанд барои мутолиа онҳое ки на мутолиаро шурӯъ карданд ва онҳое ки ин китобро то ҳанӯз нахонданд, яъне ба тоҷикӣ бигӯем 3 пиёла чой. Ман иттилоъ надорам ки ин бо хати форсӣ тарҷима шудааст ё не, вале ин китоб дар 50 давлати дунё паҳну нашр шудааст. Беш аз 7 миллион тираж мо мегӯем ҳамун нусха ба фурӯш рафтааст ва 7 сол дар қатори 20 китоби серхонандатарини ҷаҳон дар Нью-Йорк Таймс будааст, яъне 7 сол, ва беш аз 8 ҷоизаи бузурги адабиро соҳиб гаштааст ва муаллифи ин китоб Грег Мартинсон 2 бор ба мукофоти Нобели солҳои 2009 ва солҳои 2010 пешниҳод шудааст ва ин китоб албатта бо забони русӣ дар фурӯшгоҳои китоби Тоҷикистон мавҷуд ҳастанд ва онҳое ки шавқу завқ доранд ин китобро бихонанд. Воқеан як паёмҳои ҷолиб дорад, паёмҳои рӯшан дорад, паёмҳои возеҳ дорад. Ва ки гуфтем ислоҳот дар ҳамун варзишгар ислоҳотро шурӯъ мекунад аз соҳаи маориф ва ӯ дарк мекунад ки вақте ин ҷо ислоҳ шаваду пешрафт шавад, кишвар ҳамун деҳа, ҳамун ҷое ки он фақирро дида буд, тараққӣ мекунад. Хуб, китоби дигар «Подсознание может всё», Ҷон Кехо. Ин китобро барои чӣ интихоб кардам? Фикр мекунам акай далер фарқияти инсон аз дигар махлуқотҳо ин шуурнок буданаш аст. Ва ин дар ҳақиқат як неъмати бузург аст барои инсон ва мо бояд дарк кунем ин чизро. Ва дар ин китоб шуури инсон, зери шуури инсон чӣ хел кор мекунад, чӣ хел фаъолият мекунад, дар бораи он бисёр маълумотҳо дода шудааст. Ман фикр мекунам ки ҳар як нафар бояд ин китобро хонад. Барои чӣ? Барои ки мо бояд донем ки ин суперкомпютере ки дар сари худамон дорем чӣ хел фаъолият мекунад ва чӣ хел бо тарзи максимум гӯем аз ин мо фоида гирифта метавонем. Барои ман ин китобро интихоб кардам ва дар давоми ҳамин китоби якуме ки мо гап задем, гуфтанӣ ҳастам ки баъзан монеаҳои беруна ҳастанд барои мо, барои муваффақ шудан, барои ба ҳадафи худ расидан, вале баъзан ҳам хел мешавад ки акои далер мо ҳамон монеаҳоро худамон дар сари худамон ҷо мекунем. Ва дар ҳамин китоб ман ҳамин чизро фаҳмидам ки ҳеҷ монеа нест. Яъне монеа мо худамон, ҳамон лимите ки дар кори аст, мо худамон ба сари худ ҷо мекунем. Яъне инсон метавонад дар ҳақиқат корҳои бузург анҷом диҳад, ҳеҷ як лимите надорад. Ин мағзи сари инсон як бемаҳдуд аст, як фазои бемаҳдуд аст. Паёми ин китоб чӣ аст? Паёми бо зершур ҳама чизро метавон сохт ё метавон ба ҳама чиз расид? Паёмаш чӣ аст? Пас аз зани можни всё. Бинед акои далер, ман фикр мекунам ки як аз 90% зиёди зиндагии мо шуурнок нест, ба тарзи автоматикӣ мешавад. Ва баъзан бо қарорҳое ки мо мегирем, корҳое ки мо анҷом медиҳем, чӣ хел мо қарор додем, чӣ хел ҳамин қарорро гирифтем, агар як савол диҳем худамон ҷавоб дода наметавонем ба ҳамин савол. Чаро? Барое ки ин равадҳо дар зери шуур иҷро мешаванд. Ва дар ин китоб фаҳмонда шудааст ки чӣ хел мо метавонем зери шуурро фаҳмем, тоза кунем ва барои ҳадафи худ расидан зери шуурро чӣ хел ба фоидаи худ, ба манфиати худ истифода бурда тавонем. Паём аслиш ҳамин аст ки мо аз шуури худ ба таври васеъ истифода кунем ва ӯ имкониятҳои васеъ дорад. Мегӯянд ки дар ҳамин низоми ҳастии коинот, ҳамин коиноте ки мо зиндагӣ мекунем, ҳамун торҳое ки мебофем мисли тортанак ва монеҳое ки барои худ иҷод мекунем, ин ҳамун шуури мо аст, ҳамун фарзандони мо аст ки мо онҳо халқ мекунем ва онҳо ҳамеша ба дунболи мо меоянд. Агар афкори хуб халқ кардем, ӯ моро дунболагир мекунад ба самти хубӣ. Агар афкори бад халқ кардем, меояд ба самти бадӣ. Ва мегӯянд ин зарронҳои коинот, ҳамин шуурам хел сохта шудааст ки ҳар чизе ки мо халқ мекунем дар андешаамон, дар афкорамон, ӯ метавонад моро, ки будани моро, муваффақ будану набудани моро бисозад. Мисалан инсонҳое ки мегӯянд намешаванд, ҳамеша шояд намешавад. Онҳое ки мегӯянд мешавад, шояд таҳти ҳар шароите мешавад. Ва ин китоб хонданаш барои аз 16 боло тавсия дода шудааст, 16 плюс. Ва ин китоб
ҳам бо забони тоҷикӣ ва ҳам бо забони русӣ дар фурӯшгоҳи китоби Тоҷикистон мавҷуд аст ва як китоби хеле маъруф аст ин солҳои охир чӣ дар Тоҷикистон чӣ дар тамоми дунё. нависанда Ҷон Кехо, номи китоб «Подсознание может всё» ва шумо инро метавонед аз тамоми фурӯшгоҳои китоби Тоҷикистон дастрас кунед. мафтун вақте ки шумо ин китобро хондед ба чӣ хулоса омадед худатон, яъне он то вақти хондани ин китоб дар бораи шуъур чӣ фикр мекард ва баъди ин хондани китоб чӣ фикр мекардед? бубинед акай Далер, ман камтар аз пеш аз ба савол ҷавоб додан камтар аз дуртар сар мекунам. мо дар як замони зиндагӣ мекунем ки зери фишори зери ҳамлаи бо шиддати иттилоот ҳастем ва барои диққати мардум, барои вақти мардум як рақобати калон ҳаст ва ин рақобатро имрӯз мо мебинем ки зиёдтар шабақаҳои иҷтимоӣ ғолиб мебароянд ва инсонҳои бисёр имрӯза дар ҷомеаи мо ҳамчун дар тамоми дунё ҳам гӯям ҳам хел аст, инсонҳо вақти зиёди худро дар шабақаҳои иҷтимоӣ исроф мекунанд. Як чизро фаҳмидан дар кор аст ки худи ҳамон шабақаҳои иҷтимоӣ чӣ хел ба мо зарар медиҳанд, як заҳр аст. ҳамон таърихи агар худи ҳамон шабақаҳои иҷтимоӣ ҳам агар нигоҳ кунем ки як 15-20 сол пеш аз ин лайв журнал буд ки мисол як блог менависонданд дар он як матнҳои калон буд. баъдан фейсбук пайдо шуд ки матнҳояш бо кӯтоҳтар шуд. баъд аз вай бо твиттер пайдо шуд ки як ду ҷумла ҳаст дар ҳар як пости он тамом. ва охир ҳозир имрӯз мебинем ки мисол инстаграму тикток аст ки метавонед шумо матн нанависонед ҳатто. яъне рафта рафта ҳам хел шуд ки мардуми имрӯза аз хондан дур шуда истоданд, аз матнҳои калон дур шуда истоданд. ҳам инсонро танбал мекунад ва ҳам касалиҳои асабро тараққӣ мекунад дар инсон вақте ки мо вақти зиёд сарф мекунем дар шабақаҳои иҷтимоӣ. ва ҳамон нейросете ки шумо гуфтед дар мағзи сари ҳар як инсон ҳастанд, рӯз то рӯз ҳамон нейросетҳо кам шуда истоданд. барои чӣ? барое ки барои истифода бурдани шабақаҳои иҷтимоӣ ҳеҷ мо фикр намекунем. яъне ин наворҳое ки дар он ҷо ҳастанд, постҳое ки дар он ҷо ҳаст, моро маҷбур намекунанд мағзи сарамонро кор фармоянд. яъне мағзи сара як фикр кунем ки ҳамчун як мушак бошад. мушакро вақте ки зери фишори як вазнинӣ вақте ки тараққӣ мекунад, инкишоф меёбад, фарбе мешавад, мағзи сари мо низ фақат бо тафаккур, фақат бо вақте ки матнҳои мукаммалро мехонем тараққӣ мекунад, инкишоф меёбад, хубтару бештар фаъолият мекунад. яъне як бор дигар гуфтанӣ ҳастам ки мо мағзи сари худамонро каме ба фикрам ки ношукрӣ мекунем, исроф мекунем, дуруст истифода намебарем. яъне вақте ки ман ҳамин китобро хондам, ман ҳамин чизро фаҳмидам ки дар ҳақиқат як неъмати бузург аст барои мо мағзи сари инсон. ва агар як нафаре бошад ки мисол гӯем ҳадафи зиндагиаш хӯрдану хоб рафтан бошад, дигар на китоб дар кор асту на ҳичи, на тафаккур кардан лозим аст, ҳичи дар кор нест дигар. лекин агар мо дар зиндагӣ як ҳадаф дошта бошем, як хоҳем ки як фаъолиятамон беҳтар шавад, зиндагиамон беҳтар шавад, чӣ дар касбу корамон, чӣ дар зиндагии иҷтимоиамон, мо маҷбур ҳастем ки хонем, маҷбур ҳастем ки омӯзем, маҷбур ҳастем ки ин ҷиҳозе ки мо дорем дуруст истифодааш барем. як неъмати бузург аст. як неъмати бузург. шумо гуфтед ки дар мавриди вақт гуфтед ки ин вақти моро мегирад. шумо масалан ба унвони як ҷавон вақти худатона дар масалан китобхонӣ гуфтед матнҳои дароз хондан дар кор аст ё чизҳои дароз дидан дар кор, чун фикр ба вуҷуд дорад. ин чӣ хел танзим мекунед дар асри муосир? масалан чӣ миқдор аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мекунед? кори шумо ки ҳамеша ҳисобу китоб аст, чӣ гуна ба кортон мерасед ва чӣ гуна вақт меёбед китоб мехонед? амин аз таҷрибаи худатон агар бигӯед. бибинед акай Далер, ман фикр мекунам ки худи интернет, шабақаҳои иҷтимоӣ ҳам ҳамчун як теғ аст. яъне агар мо теғро истифода бурда натавонем, дастамонро мебарад. лекин агар онро истифода бурдана ёд гирем, мо ба кормон меояд ки ба мо корамонро осонтар мекунад. барои ҳамин гаджету интернетро ман ҳам хел мебинам. яъне пеш аз
пурра ба фоидаи худ истифода бурдан, яъне ман бо вобаста мекунам ба ҳамин китоб ки мо вақте ки мефаҳмем ки барои чӣ мо мехоҳем интернетро истифода барем ё ки шабакаҳои иҷтимоиам ки бошад, барои чӣ истифода бурдан омода, фақат барои фоидаи худ ки он аз даруни он миллионҳо постҳо шумо фақат барои худ як чизи ҷолиб, чизе ки барои шумо фоиданок аст, онро ёфта тонистан дар кор аст ва онро фақат шумо ҳамон вақт ёфта метавонед ки вақте ки шумо худатро мешиносед. то он вақт худшинос бошед, яъне хонда бошед, аммо чӣ хел омода шудан дар кор аст. имрӯз вақте агар мактаби дуруст нахонда бошад, донишгоҳ дуруст нахонда бошад, китоб хуб нахонда бошад, он чӣ хел ҷудо мекунад аз байни миллионҳо маълумоте ки имрӯз пахш мешавад ва ҳама уне ҳадаф дорад. ҳар як навор, ҳатто бадахлоқӣ ҳам бошад, он бо як ҳадафе пахш карда мешавад, ҳар як паҳнкунанда мақсаде дорад. фикр мекунед мо чӣ кор бояд бикунем ки ҷавонони мо ба онҳое ки гуфтем ку дониш доранд, он қадар масалан нохшон медонанд чиро интихоб кунанд, вале ба онҳое ки дар аввали интихоб қарор доранд чӣ кор бояд кунем ки онҳо ҳамон интихобҳои дуруст дошта бошанд ба андешаи шумо? имрӯз аз ҳама медонад ки хондан дар кор аст, китоб хондан дар кор аст, илм омӯхтан, ҳама ин гапро мегӯяд, вале нафарое ки ин корро ба амал мегузорананд, ба амалӣ мегардонанд, кам ҳастанд. мо имрӯз ман фикр мекунам ки акай далер нисбати муомилаи мо бо китоб, муомилаи мо ба илму дониш дар сатҳи бисёр поён аст. яъне шумо чӣ хел гуфтед ки як нафаре ки дар зиндагиаш ягон китоб хондагӣ нест чӣ хел шурӯъ мекунад вақте ки мо таблиғи китобхониро дуруст ба роҳ мондагӣ нестем. пессимист будан намехонам ака, яъне ҳастанд бисёр нафароне ҳастанд ки китоб мехонанд, вале агар дар умум бинем, чӣ дар Тоҷикистон бошад, чӣ дар дигар давлатҳо ҳам айнан ҳамин чиз аст, сол то сол кам шуда истодааст. яъне ман фикр мекунам ки мафҳуми ҳамон худи китобхонӣ, илму донишро мо фаҳмонда бояд тонем ба мардум. бинед акай далер ман як фикр дорам, шояд фикри машҳур набошад, илм омӯхтан, дониш омӯхтан фақат бо воситаи китоб намешавад. албатта китоб беҳтарин воситаи омӯхтан, беҳтарин воситаи донишманд будан, бо фарҳанг будан аст, вале ягона нест, ягона восита нест. шумо метавонед ба сатҳи як андозаам ки бошад бо тамошои филмҳо, бо ҳамсӯҳбат будан бо инсонҳои донишманд, инсонҳое ки таҷрибаи зиндагӣ калон доранд, як чизе омӯзед. баъзан як суҳбати нимсоата метавонад тамоми зиндагии инсонро иваз кунад, тағйир диҳад. ман фикр мекунам ки ака барои китоб хонданро мо таблиғ кунем, беҳтарин воситаи таблиғ ин намуна аст. бубинед масалан ба сухан гуфтан, ба насиҳат кардан шояд эффекти калон надиҳад, вале вақте ки мо намуна нишон медиҳем бо рафтори кирдори худ, ин беҳтарин таблиғ аст ба фикрам. яъне як нафаре ки имрӯз як саволи машҳур аст дар ҷомеаи мо ки китоб хондӣ ту чӣ шудӣ? дар ин ҷо ман фикр мекунам ки китобхонҳо низ худашон ҳам гунаҳкор ҳастанд ки ҳамин савол ба миён меояд. барои чӣ? барое ки вақте ки мо китобро мехонем ва дар зиндагии худ он донишу он илме ки мо аз китоб гирифтем татбиқ намекунем, амалӣ намегардонем, ин савол ҷо дорад ки гуфтан метавонанд ки ту китоб хонди чӣ шудӣ? яъне китоб ҷамъ кардӣ, ҳамон илма ҷамъ кардию чӣ шудӣ? яъне он илма ки ҷамъ кардӣ онро истифода бурдан дар кор, амалӣ гардонидан дар кор. агар мо амалӣ нагардонем, ҳамчун як дарахти бемева мемонем. вақте ки таблиғро ма ҳамин намуна мегӯям, ҳаминро дар назар дорам ки дар фаъолияти нафаре ки китоб мехонад, дар рафтору кирдораш бояд акс ёбад, ки мардум фаҳмад ки фалон нафар китоб мехонад фалон нафар китоб мехонад ва китоб хондани ӯ дар зиндагиаш беҳбудӣ овард. чӣ аз тарафи молиявӣ бошад, чӣ аз тарафи иҷтимоӣ бошад, ахлоқ бошад, рафтор бошад, фарҳанг бошад,
یعنی یک عوض‌شوی تغییرشوی باید در انسان عکس یابد. وقتی که همین چیز هست من فکر میکنم که این نمونه بهترین است و تبلیغ بهترین است که یک نفر همین چیز رو میبیند و دیگر حاجت یک سخن گفتن نیست دیگر. مثلا دنیا هم دنیای همین نمایش ها است، دنیای نمونه ها است. اگر فرض کردیم که فورد همیشه کتاب می نوشت و اون ماشینش به نمایش نمیگذاشت، ما میگفتیم این یک کاری هوایی بود. یا مثلا نمیدونم اونهایی که موفقن و اگر در کارشون موفقیتشون انعکاس کی نیابد، واقعا این سوال جا میابد که تو با این دانشت چی شدی. ولی من به این اندیشه هستم که اگر دانش‌ها واقعی باشن اونها حتما همون افکت ثمره میدن. و فکرم اونها ثمره میدن اگر اون دانش‌های واقعی باشن. مثلا در جهان امروز ما میبینیم که چرا اینقدر بچه‌های ما در فرض در روسیه بسیار خورن، بسیار زارن، بسیار عذاب میکشن، بسیارشون زیر بیتون و زیر برف و سنگ آب. خب ما از طرف انسانی اونها رو درک میکنیم و خودمون که با همین نون مهاجرت کردیم درک میکنیم که چی عذاب است. ولی در برابر این با هستن جوانایی که این عذابا رو دانش‌های خوب گرفتن، با زبان‌های گوناگون مسلط شدن و امروز با کار ذهنی مشغول هستند. و من فکر میکنم که اگر ما راهاش یابیم، همین بیشتری جوانان ما با کار ذهنی مشغول شوند، اگر که رفت و در کشورم فعلا جای کار نیفتن، اونا میتونن در هر کشور دنیا مثلا با کلوب چینی مشغول نباشند، با کارتوشکا چینی مشغول نباشند و در آفیس‌هاش کار کنند. نظر شما به همین موضوع چی است؟ در حقیقت هم خیلی است که دلیر امروز همون وقتی که من گفتم که اینترنت رو درست استفاده بردن لازم است، من چی رو در نظر داشتم؟ یعنی امروز شما در دوشنبه شیشتا میتوانید تحصیل کنید در دانشگاه‌های بهترین دنیا با طرز آنلاین. شما میتوانید آموزید. شما میتوانید در تاجیکستان شیشتا در شرکت‌های بهترین دنیا کار کنید. شما میتونید در دوشنبه شیشتا یکی از مثلا میگم که یک نمونه میبرم، یک مثال میبرم که شرکت ما مثلا زیادتر که کار ذهنی است. امروز ما میدونیم که مثلا از تاجیکستان با دیگر دولت‌ها صادرات هست، صادرات مال هست، ولی مثلا شرکت ما امروز صادرات کاری ذهنی خود را دارد. یعنی شرکت ما مؤسسانش 100% شهروندان تاجیکستان هستند و امروز ما دفتر کاری در قرقیزستان و ازبکستان داریم. یعنی نفران تاجیک از تاجیکستان برآمدن رفتن کاری ذهنی خود را خدمت رسانی میکنن در دیگر دولت. ما در دوام اخیر یک 10 سال اخیر زیاده از 15 دولت دنیا رفتیم خدمت رسانی کردیم. تاجیکا بچهای تاجیک همینجا یعنی وطنی شهروندان تاجیکستان کاری ذهنی خود را در دولت‌های اروپا و آسیا امروز ما خدمت رسانی میکنیم، صادرات میکنیم. و این چیز ما یگانه شرکت نیستیم. فکرم که با همین کار مشغول هستیم. مثال زیاد هستن. من یعنی چی گفتنی هستم؟ امروز شرط نیست که ما فقط قوه فیزیکی خود رو استفاده بریم. همچون اگر مثلا بگیم که اگر دلیر 100-150 سال پیش داشتن نفت در منطقه خود یک بویگری کلونی بود که مثال گروی بویگری ملت بود، امروز کار ذهنی است. ما میتوانیم با کار ذهنی خود پیش رویم. بویگری ملت هر جامعه که کار ذهنش قوی است اون میتونه از یک کشور نفتدار هم با قدرتمند باشه. چرا برای که امروز در دنیا روندهایی هستند که شاید تقدیر عوض کننده باشن برای بشر. یعنی این امروز ترقیات ذهن سونی است، امروز ترقیات تکنولوژی بلاکچین است، امروز ترقیات بسیار تکنولوژی دیگر هست که شاید در 10-15 سال آینده زندگی بشر عوض شود. یعنی ما میتوانیم همین چیز رو در خودمون تطبیق کنیم، استفاده بریم برای فایده خود. و این یک سرمایه هست که کار ذهنی، سرمایه ذهنی گوییم، سرمایه است که از ما کسی گرفته نمیتوند. فقط ما این چیز رو باید استفاده بریم، پیش رویم، آموزیم و ترقی کنیم. کتاب سوم هم وقتی که من گفتم 2 کتاب پیشینه برین، کتاب بسیار ساده است درباره منیجمنت مالیه.
дар бораи молия мо медонем ки имрӯз садҳо китобҳо ҳастанд, вале ман чаро ин китобро интихоб кардам? Ин китоб бисёр хонданашам осон аст ва бисёр китоби саҳифаҳошам кам аст барои хондан ва тавсияҳое ки дар ин китоб оварда шудаанд барои татбиқ карданам хеле осон аст. бас бисёр соддаву равонам ҳастанд. Бале, бисёр содда аст. Ҳамин қадар мемонад ки мо амал кунем. ва як бардошти ҷолиб мегирад одам дар бораи кор кардан бо пул, муносибат бо сармоя, ҷамъ кардани сармоя. Воқеан китоби ҷолиб аст. Ин китоб ҳам яке аз серхонандатарин китобҳои ҷаҳон аст. Саме Багатиш Лейбавилони, Ҷорҷ Клейсон. Ин китоб дар Тоҷикистон бо забони тоҷикам сарватмандтарин марди бобилам тарҷима шудааст ва метавонед ин китобро ҳам аз нуқтаи фурӯши китобҳо дар Душанбе дастрас кунед ва хонданашро мо аз ин барнома Китобхон чуноне ки Мафтун гуфтанд тавсия медиҳем ва онҳое ки шавқу завқи китобхони нав дар дилашон бедор шудаст, агар аз ин гуна китобҳо шурӯъ кунанд, ман фикр мекунам бисёр банафъ бошад ва ин дар шакли электронӣ ҳам дар фазои интернет мавҷуд аст. Ман дар охир мехостам аз шумо як чиз дигарро бипурсам ки шумо дар рафти суҳбат ки мо ба ин ҷо меомадем гуфтед ки бештар бо тариқи электронӣ мехонед ва барои шумо бисёр муносиб ва қулай аст ки бо электронӣ китобҳоро хонед. Аз кай шурӯъ кардед ва чӣ нафъ дорад хондани китобҳои электронӣ дар ҳамун китобҳои электронӣ? Хуб, акай Далер, ман худамро ҳамчун як китобхони классикӣ намедонам. Яъне китобхони классикӣ гуфта чиро дар назар дорам? Он нафароне ки мисол китобҳои коғазӣ мехонанд. Ман дар таҷрибаи худ якчанд хусусиятҳои худамро инкишоф кардам ки дар худам каме фарқ мекунад тарзи китобхонии ман аз тарзи китобхонии классикӣ гӯем. Ман асосан китобхонии электрониро дар давраи донишҷӯ буданам сар кардам. Барои чӣ? Барое ки вақте ки китоб мехондам ва шаб дар хобгоҳ рафиқонам хоб мекарданд, чароғро хомӯш мекарданд, дигар имконияти китобхониам намешуд ва ман он вақт сар кардам китобҳои электронӣ хондан ки чароғам ки хомӯш бошад, ман метавонистам давом диҳам. Якумаш ки китоби электронӣ хондан, акай Далер, бисёр қулай аст. Барои чӣ? Барои ки куҷое ки наравед шумо бо китобҳои худро бо худ гирифта, агар 100,000 ам бошад, 100,000 ам ки бошад, ҳамроҳ мегиред мере дар як лаптоп бошад, телефон бошад. Бале. Дуюмаш ки акай Далер, ман вақте ки як китобро мехонам, дар айни замон китобам ҳам дар лаптопам ҳаст, ҳам дар телефонам ҳаст. Масалан гӯем ки як 20 дақиқа вақти холӣ ёфтам, ман метавонам аз телефонам хонда метавонам китобро. Ва як чизи дигаре ки ман дар китобхонии худ татбиқ кардам ва имрӯз таҷриба мекунам, вақте ки мехонам китобро ба тарзи электронӣ, як ҳуҷҷати электронии дигар мекушоям ва фикроне ки ёки суханое ки ба ман маъқул шуданд, писанд омаданд, дар он ҳуҷҷат менависонам. Ёки ягон фикри андешҳое ки вақте ки дар хондан пайдо мешавад, ман онҳоро сабт мекунам. Ва вақте ки китобхониро анҷом медиҳам, дар дасти худ як шакли мухтасари ҳамон китоб бо фикру андешҳое ки барои ман лозим аст, ба зиндагиам татбиқ кардан мехоҳам, пайдо мекунам ва вақте ки ба китоб баргашта мехоҳам баъд аз якчанд моҳ, якчанд муддат, ман метавонам ҳамон шакли мухтасарро як кушоям, як аз назар гузаронам. Мафтун, ҳамон гуна ки китобҳои коғазӣ метавонанд гум шаванд, метавонанд сӯхта шаванд, метавонанд зери об монанд ё намедонам ба як каси дигар барнагардонанд. Агар рафту ин китобҳои электронӣ ки ҳамаш дар як қутӣ бигем ҳаст ва гум шавад, чӣ хел барқарор карда мешавад? ё масалан роҳҳое ҳаст ки онро ҷои дигар мо ҳифз кунем дар сурати аз даст додани ин дастгоҳ, он як ҷои ҳифз бошанд ки ҳамон андешаҳу ҳамон хонда онҳо бимонанд. Ин роҳҳош ҳаст. Бисёро айни хавф доранд ки масалан 100,000 дар ин бошад, агар як чиз рафт, вале агар як китобхонаи бузург дошта бошед, шумо 3 китоб гум кардед, бо 5,000 дигараш мемонад. Дар ин ҷо вазъият чӣ хел аст дар китоби электронӣ? Имрӯз акай Далер технология ҳам хел тараққӣ кардааст ки дигар ин чиз проблема нест, барои мо муаммо нест. Метавонем ҳамон облака мегӯям, дар он ҷо сабт кунем ва аз кадом ҷиҳозе ки хоҳед шумо метавонед дар ҳамеша бошад. Агар дастгоҳотон ҳам ки гум шавад, онҷо ҳамеша дар он фазо дар он фазои мавҷуд боқӣ мемонад. Хуб Мафтун, ба барнома хеле хуш омадед. Ташаккур ки даъвати моро пазируд. Дар охир чӣ андеша, чӣ паём ба
ҳамнаслҳои худамон доред, ба онҳое ки воқеан шавқу завқи китобхонӣ доранд, донишҳои навро мехоҳанд биомӯзанд ва тамошобинони доимии барномаи китобхона ҳастанд. Шумо суҳбататонро бигӯед ва мо барномаро ҷамъбаст кунем. Хулосаатонро. Хуб, мегӯянд ки як сухани машҳур аст, як донишманди бузургӣ гуфтааст, агар дунёро иваз кардан хоҳӣ, аз худ сар кун. Ман мехостам ки акои далер ҳар як нафар каме масъулият шинос бошад, масъулият бар дӯши худ гирад. Дар як барномаи шумо суҳбат дар бораи боигарии аморати Бухоро мерафт ва дар он ҷо як сухан гуфтед, шумо гуфтед ки бо он боигарӣ метавонистанд 10 Бухорои дигар бисозанд. Вале таърих нишон медиҳад ки на 10 Бухоро сохтем, на ба боигарӣ худ соҳиб баромадем, ҳама чизро аз даст додем. Як миллати дигаре омад ки аз рӯи технология, аз рӯи иқтисод, аз рӯи артиш аз мо болотар буд, бақувваттар буд. омадан ин боигариҳоро аз дасти мо кашидан гирифтанд ва ба мо чӣ хел зиндагӣ карданро дигар роҳнамоӣ кардан, роҳбарӣ кардан. Имрӯз тақдир ба мо ба фикр мекунам ки як имконияти дигаре додааст ки аз сар шурӯъ кунем. Ва чӣ хел ки гуфтам, дар як замонае зиндагӣ мекунем ки равандҳои бисёр бузурги имрӯз амалӣ мегардад ки тақдири башарро иваз карда метавонад. Ман мехоҳам ки мо каме масъулиятшинос бошем нисбати ватани худ, давлати худ, миллати худ. Чун ман намехоҳам ки баъд аз 50 соли дигар мо боз ҳам аз ин технологияе ки имрӯз ҳаст қафо монем. имрӯз як имконияте ҳаст ки чизе буд дар пеш, иқтисод бошад, саноат бошад, чизе бошад, мо шояд ки ақиб мондем. 50 солам ки бошад, 100 солам ки бошад, ақиб мондем. Лекин имрӯз як имконияти тиллоӣ дар даст дорем ки ояндаи худро созем. Ва ман чӣ гуфтани ҳастам, имрӯз таваҷҷӯҳ бисёртар, ман фикр мекунам ки бисёртар мо гап мезанем дар бораи таърихи худ, дар бораи адабиёти тоҷик. Албатта бузургони мо, он таҳкурсӣ аст, мо бояд хонем. Вале як муаммои калоне ҳаст ки мо ҳамон бузургони худро низ намешиносем. Медонем, Садриддин Айнӣ мегӯем, Умари Ҳайём мегӯем, Рӯдакӣ мегӯем, лекин кӣ буданд ва ё як тасаввурот надорем. Афкорро ба ҷомеа, андешашон намедонем, китобашонро нахондем, шеърашонро нахондем ва фақат шаъор мегӯем. Бале, китобашон номша медонем, хонда бошем ҳам он қадар дарк намекунем. Чӣ паём дошт? Бале, яъне ман имрӯз ки дар як сериале ҳаст дар Туркия дар бораи Мавлоно, ман бисёр зиқ шудам. Яъне мо ки Мавлоноро намешиносем, дар Туркия як сериал мекунанд ва албатта аз як сериал шумо Мавлоноро пурра намефаҳмед, дарк намекунед, вале як завқ, як ишқ нисбати ҳамин зоти бузург пайдо мекунад. Яъне дар мардум ҳамин чизро бедор мекунанд. Ман фикр мекунам ки мо бояд шиносем бузургони худро ва таърихи мо дар ҳақиқат шахсони бузурге буданд ва ман намехоҳам ки ҳамин занҷирбандӣ дар ҳамин даври мо тамом шавад. Канда шавад силсила. Мо бояд пайваст шавем. Бале, яъне мо ояндаам фикр бояд кардан мо дар кор. имрӯз технологияе ҳаст, мо як бор дигар мегӯям, технологияе ҳаст ки зиндагии моро иваз мекунанд ва барои фаҳмидани ин технология, барои истифода бурдани ин технология ҳеҷ роҳи дигаре ки аз омӯхтани илм дигар роҳ нест. мо маҷбур ҳастем омӯзем. Дар суҳбат бо мо буданд Мафтун Баротов. Ташаккур ки даъвати моро пазируфтед. Ман вақте ки бо ҷавонони мисли шумо суҳбат мекунам, хушҳол мешавам ва тақрибан хеле ҷавонон буданд ки аз ин минбар суҳбат карданд ва сафи чунин ҷавонон худо кунад ки зиёд шавад ва ба оянда умеди ҳаст. вақте ки мо дар кишвар чунин ҷавононе дорем ки нисбати андешаи миллӣ, нисбати донишо, нисбати илм бетафовут, бефарқ нестанд, мо як ояндаи хубро интизор хоҳем
خواهیم داشت. هدف برنامه ما هم تبلیغ اندیشه است، تبلیغ علم است، تبلیغ کتاب است، تبلیغ نمونه هایی هست که چنانه که شما گفتید که ما از طریق نمونه ها نشون بدیم و اونهایی که میخوان پیروی کنن از همین نمونه های خودشون پیروی کنن. و شعار همیشگی ما امین است که روز فرا برسد مردم عزیز تاجیکستان، مردم کشور ما، جوانان ما سرمطلع ترین مردم در سراسر جهان باشند. این برنامه کتابخوان بود. تا برنامه آینده در حفظ و پناه خدا باشد. خدا یار و یاورتان.